салому алейкум дӯстони азиз, ман хеле ки дида истоде аз сотиқ омадем то ин ки аз нарху навои мошинбозори хуҷанд барои шумо маълумот диҳем. дӯстон, мана гарчанде ки ҳаво хунук бошад ҳам, лекин мошинҳо зиёд. мана хеле ки дида истодед, ин як қисми бозоре нишон додастем. агар қафонда бединсон теги навес мегӯяд ҳамун ҷараям мошино ҳай мошино зиёд буромдагӣ. ҳозир то ҳадди имкон аз рӯи комментарияҳо ё аз рӯи дархости бародаро ҳозир ҳар як ин мошинҳоро ба навор мегирем. агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Mazda 6 соли барориш 2009 дӯстони азиз, мани намуди бернаи мошин мана мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, ман инҷа наворотош ҳаст. ҳозир пробегашам мефаҳмем. пробегаш оли маълум нест. ҳолти салони мошин сиденияш кожни мебошанд, боз сидения лифт. дӯстони азиз, ҳолти салони қафои мошин мана боз люкам дорад. дӯстон, мотор 3 сӯзишвори бензин, расходаш 10 литр 12 литр 100 километр мегардад. ҳолати мотори мошин. нархи мошин 60,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 814 22 22. Opel Ashka солаш 2004. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз, мана намуди берунаш хеле ки дида истодед. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик, ванҷа CD плеер дорад, дута сиденияи пеш обогрев, центр замок, пробегаш 259,000 километр пробег. мани ҳолти салони мошин, мани ҳолти салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 1.6 сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар бензин кунед? 5.5. расходаш 5.5 литр 100 километр мегардад. мани ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 50,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 90 031 55 72. BMW 320D соли барориш 2011. мани намуди бернаи мошин. мани намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, монитор дорад, полный наворот. мани калиташ старт-стоп. мана калиташ старт-стоп. ҳолти салони мошин хеле ки дида истодед, сиденияҳо кожни мебошад, боз сиденияҳо обогрев, боз сиденияҳош лифт дӯстони азиз. мани ҳолти салони қафои мошин. мотор 2 сӯзишвори дизел.
расходаш 6 литр 7 литр на 100 километр мегардад. این حالتی متاری ماشین منه. нархи мошин 125000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 724 33 30 724 33 30. Opel Combo соли барориш 2008. این намуди берни мошин. این ҳуҷҷатош хеле киҷи соли. мени намуд аз кафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электропакет, ана коробкаш механик, менинҷа CD плеер дорад. пробегаш 245000 километр. мани ҳолати салони мошин хеле киҷи ҳисобед. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстон. ҳаво хунук дар оша сахт кирдаги мошиное. мотори 1.6 сӯзишворӣ газ бензин, газаш евро 4. расходаш 10 гафтиди 80-90 расхода то сахте мегардад. мен ҳолати мотори мошин дӯстон азиз. нархи мошин 65000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 613 646 13 30. Ласетти соли барориш 2009. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электра, коробкаш автомат, инҷа сенти замок дорад. сиденёш кожини мебошад. пробега 68000 километр пробег. یعنی حالت салони мошин чӣ хеле ки дида ҳисобед. یعنی حالت салони қафои мошин дӯстони азиз мана. мотор 1.6 экотек сӯзишворӣ бензин. расходаш дохили шаҳр ба 10 берун аз шаҳр 8 литр мехӯрад. мани ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 58000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 90 461 70 07. некси соли барориш 95. мани намуди бернаи мошин. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет хеле ки дида ҳисобед. чор электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 426000 километр. این ҳолати салони мошин. این ҳолати салони қафои мошин. ёдовар мешим аввали яъне сиденьҳо рӯйкашҳои замонавӣ кашидаги мана. мотор 1.6 сӯзишворӣ газ бензин. این ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 20000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 797 44 40. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед. пас навор бардорони касби студияи Баҳодур дар хизмати шумо.
студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дафтар дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.